дарбораи яке аз ҳунармандони машҳури филми «Ҳидоят» Фатеҳ Доан ки мо шумо ин ҳунармандро бо характери ҳиҷрӣ мешиносем ба шумо маълумоти пурра диҳем. Дӯстони азиз, барои пешрафти кори мо шумо дар канали мо обуна шавед ва инчунин зангулачаи каналро пахш намоед, то ки аз видеороликҳои нави мо бехабар намонед. Фатеҳ Доан 25 декабри соли 1989 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст ва ҳаёти кӯдакиашро низ дар он ҷо гузаронидааст. ӯ мактаби миёна ва литсейро дар зодгоҳаш гузаронидааст ва баъди хатми мактаби миёна ба донишгоҳи Кония Салчуқ ва факултети радио ва телевизион дохил мешавад ва донишгоҳро бо муваффақият хатм менамояд. фотеҳ вақте ки дар донишгоҳ мехонд, дар ҳамон ҷо касби ҳунармандиро меомӯзад ва баъдан ба яке аз корхонаҳои Ясин Услу ҳамчун ассистент яъне ёвар муддати 4 сол кор мекунад. ӯ аввалин бор дар силсилафилми «Чилгин дер саҳнаи университетда» бо маҳорати хуби ҳунарнамоӣ кардааст. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба филмографияи Фотеҳ Доан. ӯ соли 2007 дар силсилафилмҳои «Зораки Коко», «Афедилмейен», «Сон османли Яндиалӣ» ҳунарнамоӣ кардааст ва боз соли 2008 дар филмҳои «Канли Айлем», «Бабао Канди» ва дар филми «Дуруеним Гугунлерӣ» бо маҳорати хубе ҳунарнамоӣ кардааст ва боз соли 2010 дар силсилафилмҳои «Ҳар касми Олдатир» ва дар филми «Курд Конуну» ҳунарнамоӣ кардааст. фотеҳ аз соли 2014 то соли 2016 дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи «Кертенкеле» бо характери ҳиҷобӣ бо як маҳорати баланде ҳунарнамоӣ кардааст ва дар соли 2015 дар силсилафилмҳои «Кафес Аҳмед», «Let the Music Play» ҳунарнамоӣ кардааст ва соли 2017 дар силсилафилми «Сонсуз Ашк» ҳунарнамоӣ кардааст ва боз соли 2018 дар силсилафилми «Бахтиёр Ёлмаз» бо як маҳорати хубе ҳунарнамоӣ кардааст. дӯстони азиз, дар бораи ҳаёти шахсии Фотеҳ Доан дар ягон ҷо маълумоте дода нашудааст. ҳар қадар маълумоте ки мо пайдо намудем ба сами шумо расонидем. агар видео ба шумо писанд омада бошад, дар видео лайк монданро фаромӯш накунед ва инчунин дар канал обуна шавед. хайр то барномаҳои оянда.